Ассалому алейкум, муҳтарам, уважаемый Владимир Владимирович Путин. ҳамин бачаҳои тоҷик я дархост доштанд, ма да муроҷиат кардам ки ҳамин глаз на глаз худ дабрасонам. Вақтам камай сусы нашид, гуфтум ба тариқи видео ҳамин дархоста роид мекунам. илтимос кардам ки ҳамин нашоти патен агар ҳамин илоҷиш боша кам тарак ҳамин сабукш кина, бо айбайн бараш вабше гизала мешава. ҳамин қа смс буд, ҳаминра расондумад шеф. ҳамин ҷа даи Москва даи если чо ягон проблемачак мешава занг бизай, хеле бемеҳрӣ накӣ. ҳамин ҷа даи моли хабарат мегирем насиб иншоллоҳ. ای صغیرت ترا هفت پیشتا پوتین نمیشینه деунаи чи ҳар рӯз қатиш базарит мекунам раднояю. Evo, çiko kadesi? Мошиш десам ратан кор кардесам анҷа. Şansım ay muyka. Мошин дорӣ? O ay moşina nemeşuyi. Даменӯи ма ду намуди мошиншӯя братан. Агар бугӯй зиннат ма гирифта мошин тамешум 300 сум. Агар бугӯй қатит базари кана чарчак када мошин табушум 1000 сум. Famu agane amu zınık ta girifta moşini mara buşu amu sesat smetin ta. Маҳалли 300 апарто мошин таб. Gab nesta medrormuş ozi. Bacha. Tu çiko kadesi? Çiko kadesi? ҳамин ҷаҳон вақти ҳаёии Хованский даят мирх 12 талапотка да сарш хурда буд, ҳаёта айдаст дод братан. Ha, çiko makini bata. ҳамин ҷа таш кардем, гурӯш кардем, нав ба ёдам расид кисаш дар телефон буд, амра ҷеб скине. Ha bu kovuğu ya çiko makini. Ассалому алейкум ҳамакаска, Усмонам. Тоза барои пабликчати дишей я рап. душанбе шаҳри олӣ, шаҳри аҷоиб. нағз мебинам ягон кас пирсамати ай ки ҷои мегум ай маркази теҷика. ай душанбе ҷон кӯчаҳои ин ҳами пойтахт маракат калон. душанбинский патсан патриотаем тоҷик дар шаҳри рӯшанам лек фикри ақидам ай торик. як кӯчаша ҳаллиш намекунам ба Амстердам. баъди вай қурутоб ҳаёт режими бардам. боше намакаска дишей респект. Ey Sagiratı çiko mekni? Brayca ma katid nestim bıkan brayca. Ay bana mı dönü? Çi ay bay, çi ay bay. İna mi kor. Peki ay bay, kuzi ay bay. Vakti şikamu dişnay luboy kuramik bıkan brayca. Ay tamam. İcap yo icap. Duşanbinski dame giku kost dame darum. Gavnes. Kumiri tu Che Guevara, kumiri vay Fidel Castro, haydigarit Celentano, kumiri ma Emomali Rahmon, padari milati Tojikay, Emomali Rahmon, da peshi farzandosh Sodiqay, u kore kad ki natonis kada, nafari diga, u kore kad ki modari Tojik nanola hichga, паси почоҳ ғайбатай не ки ӯ дӯсти худоай. дӯсташ медорем ҳама каска фахри тоҷикоай. хит кади кумири ма киай.